чад мурд омадам натонистӣ то ҳаяти яктини зардака фоида нестай мемони ҳамин зиндагимонро пеш барем ҳамуҷа кор кеси гапҳои ким кадом касофатҳоро гӯш мекунӣ увотра истифода бурдесан. ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон дӯстон ва бародарони азиз хостам ки як навори дигарро пешкаши шумо кунам ки яке аз гурӯҳи и бадбахтое ҳастае ки мардума ба фанду фиреби худшон ҷалб мекунанд ва ҳатто и ҳама гурӯҳе ки мебинен и ҳамаи и гурӯҳ бародарои азиз мардуми тоҷика яъне бародарои моро мехоҳанд ба тариқи мақсад фанду фиреб яъне ки ҷонибдори худшон кунанд. бародарои азиз апаву хоҳаро и шахсияте ки мебинен и ҷамшед намедонам ки и дар гурӯҳи 24 намедонам ки дар наҳзати исломай намедонам ки домоди муҳаммад иқболай ягом нафаҳмидам ки дар асл и одам кияй. дӯстон ва бародарони азиз фарзандои фарзонаи миллати тоҷик мақсад ва ҳадафи ман мехоҳам ки бародарома ҳамватанома яъне модарову апаву хоҳарора дар фанди и бадбахто нағалтанд мехоҳам ҳимоя кунам. бародарои азиз дӯстони гиромӣ фарзандони фарзонаи миллати тоҷик яъне мақсад ва ҳадаф ин аст ки шумо бояд ба роҳи рост ва барои ватани азизамон тоҷикистон яъне шумо ҳаракат кунед на ин ки ба ин гурӯҳҳои ҷангзадаву ифротиву терроризмӣ. бародарои азиз дӯстони гиромӣ ман шумода як далеле меорам як факте меорам ва як навореро мемонам ки шумо бубинед ки ино то чӣ қадар ман шуморо гуфта будам ки ино угражат када гап мезананд ва ман ин навора барои шумо мемонам ки шумо ба чашмотон бибинед ва ба гӯшотон бишнавед ки чӣ қадар таҳдид мекунанд. бумон навора ман занам шаҳрванди русияй фарзандам шаҳрванди русияй ман ба зан ба фарзанд кор надорам. гурӯҳи 24 ман ҳамчун тарафдорашам. ман дар россия зиндагӣ мекунам. ному фамилиям Шарипов Ҷамшед. соли таваллудам 1916 март. ман дар россия зиндагӣ мекунам. хоб ҳар касе ки дар муҳоҷират қарор дорем мебуроем бародара таъқир дашно мекунем мутмаин бошем мо як қафа шумо кор мекунем шуморо меёбем ҳар роҳе ки дар худ ҳамро истифода мебарем ҷазотон медиҳем. ина ман ошкор мегӯям. ба шуруф ҳамун марге ки оли суратшо скриншот кардагием хати хидмат ай ҳама блог мо запрет карда рафт дафшид ӯ агар бача боша ҳолро ахборат беса дақа бардор ахборат надинам диимаш илтимос ман хориҷ мешам ҳамун шакале ки таъқир дашно мекунӣ бародарора ина дар муқобил гуфтам ки ман дар эфир мебурам маро мебинӣ боз сурат ихта мебинӣ ҳатман ай бародаро хоҳиш кумак ҳамон одам пайдо кунед илтимос ба мо бирасонед ки че мо як гурхатиам бародар обхӯрем нигоҳбон нашуд. як лаҳза бародар Шариф бародарои азиз гӯш карден ошкоро таҳдид мекунанд ошкоро угражат мекунанд. дар асл и бадбахт як бадбахте ҳастае ки ҳатто гапи падарша гӯш намекунад. бародарои азиз апаҳо хоҳаро фарзандои фарзонаи миллати тоҷик мақсад гӯш кунед хуб гӯш кунед ба ин шахсиятҳо шумо гӯш натен. ин шахсиятҳое ки шумо мебинед як фантамазан як шантажниканд. ман барои чӣ ёна мегӯм шантажниканд ки барое ки як наворе карда будам ман пеш навор кардам яъне барои анами бадбахти хонасӯхтаи хонавайрони занталоқ ман навор кардам. и бадбахти хонасӯхта анамиҷа мо наворша анам пешдамоша зеби амиҷа дора и дар афғонистон ам хеле хизмат кардагиай. и бадбахт гирифтай яъне сурати роҳбари давлата мондай сурати раиси шаҳра мондай ва сурати муҳтарами ятимзодара мондай. ва ман чӣ гуфтаним бародари азиз ман гуфтаним ки ин шахсиятҳо анами хеле шантажу мантаж карда барои шумо наворотона ва ҳатто гапҳое ки қатшон гап мезанед ино пул талаб мекунанд. ва ин шахсият чӣ мехоҳад? ин шахсият мехоҳад ки яъне ман таслим шавам ва бояд гап назанам. не баръакс ман агар мард як рӯз мемира номард ҳар рӯз мемира. ин номардо ҳар рӯз мурдесиянд. ба чӣ хотир? ино на меҳру муҳаббати ватан диданд на меҳру муҳаббати модар диданд на меҳру муҳаббати падар диданд ва на меҳру муҳаббати хешу табор диданд.
бародарои азиз, дӯстои гиромӣ, гапҳое ки гап мезанам шояд имрӯз баъзеётон дигар хел фикр кунед, лекин вақти соатш мешава сахт пушаймон мешавед. ин шахсияте ки шумо мебинед Шарипов Ҷамшед, бадбахти бадбахттарино, яъне ки ин шахсият худаш биё гуфт адресота парто миём наёмад. ба валлоҳи қасам адрес, яъне адрес ман 2 бор партофтам, ин шахсият наёмад. дар охир гуфт ман дар Краснодарам. ин шахсият гуфт ман дар Краснодар, ман худи Краснодар пеши ту биём. яъне кун ҳунари омадан иё надоранд. ино як шайтоное ҳастанд ки барои пеши омадан, пеши як одам омадан ино чанд соло фикр мекунанд. бо барои ватан рафтан шумо фикр кунед. бародарои азиз, ман як наворе мемонам ки шумо бубинед ки падари ин бадбахт чӣ мега. мон падарша гӯш кунем. мирзошоҳ истиқоматкунандаи ноҳияи Кушониён, шаҳраки Бохтариён, падари Ҷамшед Шарипов ки ҳоло дар гурӯҳи 24 шомил шудааст, мехоҳам як-ду сухан бигӯям, ҷаҳон бибинам. эй касофат, басш мекунӣ ҳамин кора ё не? охо чанд мурд омадам натонистӣ ту. ая ти як тини зардака фоида нест. ай мемонӣ ҳамин зиндагимонро пеш барем ё не? ҳамин ҳамуҷа кор кеси гапҳои ким кадом касофатҳоро гӯш мекунӣ. охо овотра истифода бурдесанд. ҳамон одамотра кадомиш раҳ нишон мета истифода бурдесанд. маё ягон дӯсти туву дӯсти мо нестанд. мефаҳмӣ беақл бесавод матра барои чӣ хонондум? матра Россия роҳӣ кардум ки барои як зиндагимо нақд шава. ба ҷое ки зиндагимо нақд шава, ту якбора ба мара диктор шидаи рафтаи дару Россия. паданалати хари ахмақ баъсиш мекунӣ, баъсиш намекунӣ. ман ҳаёте дорам дига падари ту нестам. мара фаромӯш кун. чӣ иқа мелақӣ дар радио, дар интернету балову батар. охӯ калат кор мекуна, шад мурд рафт, 5 сум пул мадар роҳӣ кун. ина 11 феврал рӯзи мурда шад. кунанг номус дорӣ? роҳӣ ки мада 1 сум пул мая нун кунам, авроҳи ҳам бугам модар дорум. ҳамон одамои тра ҳамин раҳда бурдан, ҳамон худшон ранги ту касофати маховат. беҳуда тӯҳмат мекунӣ, ҳар гапҳои намешнагира гап мезанед. панот ба худо гапи мара бигирӣ, бас накунӣ. ман дигар падари ту нестам. аллоҳу акбар. бародарои азиз, шумо гӯш кардем. ин падари анами бадбахте ҳастае ки мебуроя дар экран, дар шабакаҳо худша як намедонам як миллиардер воре, рангинаи бадбахти иқболбӣ як миллиардер воре нишон метанхчона. дар асл ино як шахсиятҳое ҳастанд ки ба як бурда нон зоранд. ҳатто падарша бин ки мега ки 5000 рубл даҷе роҳӣ накарде ки маъракаи модарта бигзаронем. аида бадбахтӣ мешава. бародарои азиз, апао хоҳаро, ба ин гурӯҳҳо шумо дода нашен, фирефтаи ино нашен. шумо медонед зиндагии хубу оромтон ай даст метен. бародарои азиз, ҳар шахсиятҳое ки қатъи гурӯҳҳо рафтуомад кардагиен ва ҳар шахсиятҳое ки қатъи одамо связ кардагиен, ҳозирам сари вақт ҳастай. ҳозирам сари вақт ҳастай ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда додай, гуфтагие ки авфтон мекунам, яъне ба арзи пушаймонӣ шумо бар бигардем ба ватан, шуморо авф мекунам. ман ба боварӣ мегӯм ки ҳар кадоме ки шумо ҳастен, шумо бар бигарден. ӯ шахсиятҳое ки ба ватан баргаштагиянд ва яъне ки наҳзатӣ будану, яъне гурӯҳи 24 буданд, ба ватан баргаштанд, баъзеоша ай 100 таш 1 таша 2 таша маҳкам кардан, дар тамоми шабакаҳо панд карданд ки ана рафтан маҳкам карданд. бародарои азиз, медонед ки унора ба чӣ ҷур маҳкам карданд? барои гурӯҳи 24 буданшон не, барои наҳзатӣ буданшон не, барои ягон ҷинояти дигар карданшон маҳкамшон кардагиянд. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ба ин бадбахтҳо бовар накунед. шумо бибинед ки ҳатто авҳоли падари ира бинед ки падари ин чӣ мега, яъне ки барои 5000 рубл зорай. ҳатто бародарои азиз, ино мебинанд дар экран худшона намоиши беҳтару хубтар мебинанд, ҳатто як либоси соз надорам ин бадбахт пӯшаву бибуроя гап занам. бародарои азиз, апау хоҳаро, ман якчанд суратҳои хонаҳои иро мемонам ки хонашона тамошо кунем ки чӣ хелай. агар бификр кунем ки суратҳои хонара куҷо ёфтем, суратҳои хонара як бародарма, як рафиқма роҳӣ кардам, як рафиқам суратҳои хонаи ёра гирифт. нигоҳ ки сурати хонашона.
одами пулдор, одаме ки давлата иваз мекардагӣ, одаме ки давлата тағйир медодагӣ, одаме ки яне ки мехоҳад ки ватана дигар куна, яъне ҷомеаро дигар куна, ба гуфти худи и ҳамаи бадбахтҳо яке аз гурӯҳҳои дигараш ҳамин ҷамшеди бадбахте ки хонау даршона бинен. ҳамира шумо бахтон раво мебинен, ҳамира бахтон шумо дуруст мебинен. бародарои азиз, ҳамин нимта нон роҳати ҷон, як нон балои ҷон. калатона кор фармонен ва инаи бадбахти беҳрӯзе ки шумо мебинен, майра як навор пеш, баъди ҳамин пеш ҳамин наворум ҳамин бадбахта ман видео карда будам, шумо дида буден ки ҳатто падари ҳамиам чӣ хел нолидаву зоридаву чӣ хел гапҳо гап мезанам. бародарои азиз, апаву хоҳаро, и беҳрӯз як видео кард дар бораи ма, охи и сагаи, и беҳрӯз не, и саг, бовар кун, ҳамин ҳатто вақти гап мезанад даҳнаш каф кардагиай. ба худо қасам, мон камтарак видеош ҳамонам ки рафтан бигираву, видеош ҳамон рафтан бигираву, лекин даҳаш каф карда истодагиай. бародарои азиз, апаву хоҳаро, шумо ба и бадбахтҳо гирифтор нашен ва ба и бадбахтҳо бовар накунен. навори ояндаро аждат кунен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.